салом дӯстон, имрӯз дар бораи роҳ дар ҳаракати шитоб суҳбат мекунем. хоб гуфтем ҳаракати собитшитоб. биёед якум маънои ин ҳаракати собитшитобро диҳем, чӣ будани ҳаракати собитшитобро фаҳмонем. хоб фарз кардем ки ҷисме дорем, аз як нуқта ба нуқтаи дигар ҳаракат мекунад бо сурати фарз кардем сурати ибтидоияш v0 ва ҳар як сония суръати ҷисм ба як ченаки муайян зиёд мешавад. хоб фарз кардем ки дар як сонияи аввал суръати ҷисм аз 0 метр сония ба 10 метр сония зиёд шуд ва баъдан дар як сонияи дигар аз 10 метр сония ба 20 метр сония зиёд шуд ва ҳамин гуна давом медиҳад. яъне мебинем ки дар ҳар як сония суръати ҷисм ба чӣ қадар тағйир меёбад? ба 10 метр тақсими сония. пас аз ин ҷо шитоби ҷисм мегӯем ки ба чанд баробар аст? ба 10 метр тақсими сония дар квадрат. дар ин ҷо низ тағйирёбии суръат аз 10 ба 20 яъне мешавад 10 метр сония. пас дар як сония рух дод аст. аз ин ҷо шитоб 10 метр тақсими сония дар квадрат. хоб яъне дар ҳар як сония шитоби ҷисм ба чӣ баробар аст? Ба 10 метр тақсими сония квадрат баробар аст, ки аз ин ҷо маълум мешавад ки ҳангоми ҳаракати ҷисм шитоб доимӣ боқӣ мемонад. пас чунин ҳаракатро ҳаракати собитшитоб мегӯянд. хоб анакун фарз кардем ҷисм дар роҳи рост чунин ҳаракат карда истодааст ва мо мехоҳем ки фаҳмем дар вақти додашуда ҷисм чӣ қадар роҳро тай мекунад. фарз кардем ҷисм дар аввали вақт дар ин нуқтада қарор дошт ва баъдан ҳаракат мекунад, пас аз вақти муайян ба ин нуқтае мерасад. ин дорои ягон сурати v, аввалан дорои сурати v0. хоб акун мо мехоҳем фаҳмем ки дарозии роҳ чӣ қадар масофаро ҷисм тай кардааст. хоб чӣ гуна инро меёбем? аз сабаби он ки суръати ҷисм дар ин ҷо доимӣ нест, чунки ҷисм дорои шитоб аст, пас мегӯем масофаи тайкардаи ҷисм фарз кардем ки бошад s v миёна зарби t. хоб дарозии масофа дар вақти t. аз сабаби он ки суръати ҷисм дар ин ҷо доимӣ нест ва ба ҷисм дорои шитоби доимӣ аст, пас суръати миёнаи ҷисм дар ин лаҳза чӣ баробар аст? Ба v0 ҷамъи v тақсими 2. ин танҳо дар ҳоле ки суръати ҷисм ба қимати якхела зиёд мешавад, яъне шитоби доимӣ аст. пас ин қимати миёнаи суръатро бо ин формула дар ин ҷо мегузорем ва ҳосил мекунем чунин формуларо. тақсими 2 зарби t зарби t. хоб гӯем ин формулаи аввали мо. хоб боз аз рӯи формулаи шитоб ки медонем v минус v0 тақсими t аст, аз ин ҷо мо метавонем суръати ё ин ки метавонем вақтро ё ин ки v-ро ёбем. формулаи 2. хоб аз ин ҷо v-ро ёбем агар, пас чӣ мешавад? хоб аз ин ҷо v минус v0-ро аввал ёбем, мешавад a зарби t ва баъдан
v را که یافتیم v0 را به طرف راست میگذارونیم و میشود v0 جمع a ضرب t. خب چنین فرمول 3 را به فرمول 1 گذاشته به جای v میگذاریم v0 جمع t. چی را حاصل میکنیم؟ چنین فرمول v0 جمع v0 جمع a ضرب t تقسیم 2 ضرب t. اکنون اگر این فرمول را ساده کنیم دارای چنین قیمت میگردیم، یعنی v0 جمع v0 میشه 2 v0 جمع a t تقسیم 2 ضرب t. اگر قوس رو کشیم پس ما میتونیم نویسیم v0 t جمع a t ضرب t میشد a t در کوادرات تقسیم 2. اما میتونیم این چنین کسر رو بنویسیم با چنین شکل v0 t تقسیم 2 جمع a t در کوادرات تقسیم 2. بچه خیلی که میبینیم در اینجا 2 با 2 اختصار کرده میشد. اما میگیریم حاصل میکنیم فرمول v0 t جمع a t در کوادرات تقسیم 2. خب یعنی فرمول ما شد فرمول دیگر برای درازی را v0 t جمع a t در کوادرات تقسیم 2. این فرمول شد. خب یا اینکه میتوانیم در این فرمول یا اینکه از چنین فرمول v0 جمع v تقسیم 2 ضرب t هنگام a دائمی بودن ما میتوانیم از فرمول اشتاب v minus v0 تقسیم t وقت را از اینجا یابیم که میشود v minus v0 تقسیم a. خب این در اینجا t رو گذاشته حاصل میکنیم s برابر v0 جمع v تقسیم 2 ضرب t. اکنون t رو با چنین بزرگی عوض میکنیم v minus v0 تقسیم a. خب از روی فرمول a جمع b ضرب a minus b که ساده کنیم داروی چنین ifade میگردیم a کوادرات b کوادرات. در اینجا نیز ما چنین ifade رو داریم. خب s برابر v0 جمع v یا اینکه میتونیم v جمع v0 کنیم به چنین نویسیم تقسیم 2 ضرب v minus v0 تقسیم a. صورت رو به صورت مخرج رو به مخرج ضرب زنیم برای چنین فرم میگردیم 2 ضرب a. پس فرم دیگر برای درازی را هنگامی دانستن صورت های ابتدایی انتهایی و اشتاب جسم می شود چنین. خب چنین فرم یعنی در یک روی خط در حرکت ثابت اشتاب حرکت ثابت اشتاب ما داریم یکم سرعت تغییریابی سرعت دیگه فرمول s برابر v جمع v0 تقسیم 2 ضرب t. سوم فرمول v0 t جمع a t در کوادرات تقسیم 2 و فرمول آخرین v در کوادرات minus v0 در کوادرات تقسیم 2 a. یعنی این 4 فرمول لازم است برای حل کردن مسئله درباره حرکت ثابت اشتاب. خب اکنون سرعت جسم چگونه تغییر می‌یابد؟ تغییریابی سرعت جسم را اگر خواهیم نشان دهیم در اینجا بگوییم که v و t تیری v و t اینجا بگوییم که نه هنگام حرکت ثابت اشتاب سرعت جسم اگر فرض کردیم سرعت ابتدایی جسم از حالت ابتدایی که از حالت آرامی حرکت را شروع کند پس
сурати ҷисм чунин график дорад. Агар фарз кардем ки ҷисм ҳаракаташро аз якон сурати муайян ҳаракат шурӯъ мекунад, пас чунин ҳолатро мегирад ки дар инҷо ин нуқта сурати ибтидоӣ мешавад. хоб графики дигар барои шитоб аз рӯи вақт. хоб аз сабаби он ки шитоб доимӣ аст, пас чунин хати рост мешавад. хоб он акнун аз ин графикҳо мо чиро метавонем ёбем? Фарз кардем ки аз рӯи графики шитоб ва вақт мо метавонем чунин нависем. аз рӯи ин график мо метавонем тағйирёбии суръатро ёбем. хоб тағйирёбии суръат яъне масоҳати ин шакл баробар мешавад ба тағйирёбии суръат. хоб дар ин ҷо масоҳати ин график мешавад дарозии роҳ. ба дарозии роҳ баробар мешавад. масоҳати чунин график мешавад дарозии роҳ. масоҳати ин график мешавад. агар масоҳати ин графикро ёбем, ба мо медиҳад тағйирёбии суръат. саломат бошед.